салом, барномаи хабар барои ту манзури шумост. Султон Густав Ал-Ғозалӣ аз Индонезия дар фурӯши селфи худ $1 миллион ба даст овард. Донишҷӯи 22 сола аз соли 2017 тақрибан ҳар рӯз бо як ифодаи чеҳра аксбардорӣ мекард. Шумораи аксҳои ин ҷавон чӣ қадар аст? Дар маҷмӯъ дар коллексияҳои Ғозалӣ 933 селфи мавҷуд аст. Султон Густав Ал-Ғозалӣ дар ҷамъоварӣ кардани сурат барои як видеои замонавӣ 5 сол селфи гирифт. Аммо вақте ки ӯ дар бораи NFT фаҳмид, нақшаҳояш тағйир меёбад. Донишҷӯ тасмим гирифт ки расмҳои худро ба музоядаи OpenSea NFT бор кунад. Арзиши як расми худро чанд доллар муқаррар кардааст. Ғозалӣ ба ҳеҷ чиз умед надошт. Барои ҳамин нархи ҳар як аксҳояшро аз $3 муқаррар карда буд. Вақте ки як шахсияти маъруфи Индонезия пас аз чанд ҳафта таваҷҷӯҳ ба ин лоиҳа ҷалб кард, селфиҳои Ғозалиро бо қимати $800 ва $3000 харидорӣ карданд. Фурӯши дубораи аксҳо ба донишҷӯ $103000 дигар овард. Нақшаҳои ин ҷавон дар оянда чӣ аст? Оё ин корашро давом медиҳад ё ин ки не? Ҳоло Ғозалӣ нақша дорад як студияи аниматсионӣ ифтидоҳ кунад ва ӯ лоиҳаро бо селфи идома нахоҳад дод. Оё дар Тоҷикистон низ чунин инсонҳо ҳастанд ки аз селфи худ маблағ ба даст оранд? Фикру ақидаҳои худро дар шарҳ нависед. То ин дам бо шумо будам ман Мафтуна Гадойбоева. То хабарҳои навбатӣ, хайр, сарбаланду хонаобод бошед.